Ассаламу алейкум, дустон, хош омадем ба шабакаи мо. Аллакай имшаб, яъне шаби 4 ба 5 март, турнири калони UFC 285 баргузор мегардад, ки дар он варзгари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов бо варзгари бебохти аргентинӣ Эстебан Рибович муҳориба мегузаронад. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем, ки ба ки муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони ба боварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародарон шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба граница Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародарон мошинҳои замонавӣ буда, ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда, ё ин ки ба ватсапи ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Инак дӯстон, шаби 4 ба 5 март турнири калони UFC 285 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ, якчанд муҳорибаҳои рейтингӣ ва албатта ки дебюти Лоиқ Раҷабов дар ташкилоти UFC баргузор мегардад. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпиони пешина UFC дар вазни ним вазнин Джон Джонс ва чемпиони муваққатӣ вазни вазнин Сирил Ган хоҳад шуд. Дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи унвонӣ байни занҳо чемпионка Валентина Шевченко ва довталаб Алекса Грассо. Сеюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни ҷангвари бебохти қазоқ Шавқат Раҳмонов ва ветеран UFC Джефф Нил хоҳад шуд. Чорум муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Матеуш Гамрод ва Джайлин Тёрнер хоҳад шуд. Ҳамчунин муҳориба дар вазни миёна байни ситораи нави UFC Бо Никол ва Джейми Пикет, муҳориба байни чемпиони пешина UFC Коди Гарбран ва Тревин Джонс, Дерек Брансон зидди Дрикус Дюплеси ва боз якчанд муҳорибаҳои дигар. Ана худи турнирро боша муҳорибаи Лоиқ Раҷабов ва Эстебан Рибович мекушояд. Шаби гузашта қариб ки ҳамаи ҷангварҳо вазни даркориро карда тавонистанд, ба ғайр аз Джефф Нил ва Мана Мартинес. Ҳар дуи ин ҷангварҳо вазни даркориро карда натавонистанд ва онҳо 30% маблағи худро ба рақибонашон медиҳанд. Боқимондаи ҷангварҳо вазни даркориро карда тавонистанд, аз он ҷумла Лоиқ Раҷабов ва рақиби ӯ Эстебан Рибович. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир шаби 4 ба 5 март баргузор мегардад ва аз соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ана муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаи Лоиқ Раҷабов ва Эстебан Рибович аввалин муҳорибаи турнир хоҳад шуд. Аз ҳамин хотир ин муҳориба соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, ки ҳамаи мо ва шумо барои он ҷамъ омадаем. Дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад? Дӯстон, якчанд вариантҳо ҳаст. Ҳозир ҳамаашро мегӯем. Якум вариант ин шабакаи UFC Fight Pass. Тамошо кардани турнирҳо онҷо пулакӣ аст, аммо айни замон барои тамошобинони СНГ акция рафта истодааст. Дуюм вариант боша ин телеканали Match Bayets. Шахсоне ки дар Русия қарор доред метонед дар телеканали Match Bayets ин турнирро тамошо кунед. Аз телефон тамошо кардани Match Bayets пулакӣ аст, танҳо телевизор. Варианти сеюм телеканали Match TV. Аммо бояд қайд кард ки Match TV танҳо муҳорибаҳои асосии турнирро нишон медиҳад ва онҳо пахши мустақими худро аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе сар медиҳанд. Варианти охирон ва аз ҳама варианти оддӣ ва бепул ин телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ. Мо дар телеграм канали худ якчанд ссылкаҳои бепули ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед ки муҳорибаҳои ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. Ссылкаи телеграм канали мо дар описани видео. Дӯстон, танҳо ба ҳамин ссылка даромадобуна шавед, чунки ҳозир дар телеграм каналҳо бо номи Паҳлавон бисёр шудаанд ва ин каналҳо аз они мо нестанд. Дар телеграм канали мо зиёда аз 55,000 обуначӣ аст, дигаронаш аз они мо нестанд. Барои ҳамин танҳо ба ссылкаи дар зери ҳамин навор буда даромада обуна шавед ва мо пеш аз оғози турнир ҳамаи ссылкаҳои даркориро дар ҳамон ҷо мегузорем. Ҳамчунин баъди турнир мо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем ва касоне ки кор доранд ва пахши мустақимро тамошо карда наметавонанд, метавонед ки ин муҳорибаҳоро дар дилхоҳ вақти худ дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо кунед. Дар навори навбатӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.